салом алейкум ҳамкорои азиз, ҳамкорои ширкати атомӣ. ман ҳамаи шуморо чӣ гуфтаниём? дар бораи кор бисёр духтараҳо савол додан, апа шумо чӣ хел кор мекунед? ҳамин саволҳо як 7 нафар дада ман ҷавоб метиём. мо инам хел кор мекунем, апаи хоҳари шумо дар кадом командае боше набоше мада фарқ надорад. ҳамин шумо коригари атомиен шуд. ман медонам ки ҳамин ҳамкорои маен. ҳамин мо ҳамамон коргари атомӣ, мо ҳамамон ҳамкорем. ҳамамон а як гиребон сар бировардагем. ман ҳамин шумо да кам таракак просто мефаҳмонам. ина нигоҳ кунед. инами мисол ман. инами манама. ина ман. ман ба кор омадам, мара даъват кардам. ман регистратсия шудам, кабинети худма фаъол кардам. ман ба кор ду одама даъват кардам. як одам тарафи дасти чап, як одам тарафи дасти рост. тамом. ҳамин қайяр вазифаи ман. ба кор регистратсия шудам. кабинети худма фаъол кардам. На кам аз 10,000 балл. сеюм шарти ман ҳамия ки ман ду одама ба кор даъват мекунам. тамом. инами ҳамин кор дорем мо да ҳамиҷа. кабинет мона ки мо фаъол кардем, мо 5 моҳ агар хоҳем харидам намекунем. барои чӣ ки мо мисол кабинет мо фаъолай. мо уже коргари ҳаққонии атомием. баъд мисол одамои мо кабинетошона фаъол мекунанд. ина ду нафари дига мисол кабинетошона фаъол кардан. бо вазифаи ду нафар чия? И ду нафар омадан регистратсия шуданд. хай кабинетошона фаъол карданд. тамом. бо ҳар яки ҳамин ду одамӣ ба кор даъват мекунанд. ина даже бо памятнитар шава. ина бо иш як одам ба кор даъват кард, иш як одам даъват кард. тарафи дасти чапмон, тарафи дасти ростмонам ҳамчунин. як одам иш ба кор даъват кард, бо як одам и дастишда ба кор даъват кард. ина ки нигоҳ кунед, ҳамин хе командаи мо команда мешавем. ма ки омадам ду одам ба кор даъват кардам. и ду одами ма ҳар яки ҳамин ду одамӣ ба кор даъват кардам. мисол дасти чапам ду одам ба кор даъват кард, дасти ростам ду одам ба кор даъват кард. тамом. вазифаи ину вазифаи ман тамом шуд. регистратсия шудем, кабинетомона фаъол кардем. ду одам, ду дӯсти наздикмона, мисол ду одаме ки ҳақиқатан нияти кор кардан дора, мо ба кор даъват кардем. инҳоям кабинетошона фаъол кардам. тамом. дальши и одами мо ки ду одамӣ даъват кард, одами ма дасти чап будагим, и ду одамуш бо ду одамӣ ба кор даъват мекунам. як одамуш ду каса даъват мекунам, бо и дуюм одамуш ду каса даъват мекунам. шумо дидем ки дасти чап анамихе мерава. як одами ма ду одам овард, бо и ду одами ма ҳар як одамуш ду одамӣ овард, ишам ду одам овард, иҷашам ҳамихел. мисол бо ҳами як одам ина ду одама ба кор даъват кард, бо як одам ду одама ба кор даъват кард. ҳамихел структураи мо мерава бесконечни. охир надора иҷа. ҳамихе мерава. леки акӯ шумо фикр кунед ки шумо спонсор шуден. шуморо касе ки ба кор даъват кард, вай спонсори шумо. не ки иҷа вақте ки шумо даъват карден, шумо спонсори инҳо мешавен. баъд нигоҳ кунам хе рафт бесконечно полни. ҳами ҳар як одам ду одам овар, ҳар як одам ду одам овар, бо ҳами ҳар як одаме ки баъдан мебиёянд, ҳамаи ҳаминарам ҳамихе ду одам оварда мераванд. инамихе мешавад. охир надора иҷа. тамоман охир надора. чем ҳами мерем мо мисол ҳами одди када гирем. велбрзда азонда мисол дигарами ва ёда интернет магазинода мо ҳар як зубнои пастара 500 рубл мехарем. як хемахем 11,000. вақте ки мо дар иҷа регистратсия шудем, мо ба нархи ҳамин ширкати атомӣ, ҳамин нархи ҳамин компания, мо да мисол мо коргари ҳамин магазин мешавем, мо ба ҳамин нархи худаш мегирем. чем рафта ая ҷои дига харидана. мо ба ҳамин нархи худаш ҳамин маҳсулотҳои ҳаминро харид мекунем, истифода мебарем. леки ҳамин компания мо да барои хариди кардагимон падарка метия. мо да чӣ падарка метия? мо да бал пиви гуфтани вай падарка метия. пивиои мо ҷамъ мешава. мо айрӯи пивиомон мисол нама лични бали худум 300 шуд. лични бали худум 300 шуд. тарафи дасти ростум, дасти чапум одамо ки харид кардан гирифтан 300 и тараф шуд, 300 и тараф шуд. бали ма ки 600 шуд. ҳамин компания бо ҳамин пивиора айма мехара. ҳамин компания айма ҳамин пивиора мегираю, дар ивазаш мада пул метия. кори мо ҳамин кӯтоҳака када гирем ҳамин хелай. баъзеҳо мегӯянд ки мо чӣ хелолик мегирем, мо чӣ хелолик да мебуроем. мо ҳамин ҳар як тамон мисол